дар инҷо мутахассисону муаллимон шеваҳои нави таълими забони англисиро баррасӣ мекунанд. Ин ҳамоиш бо ибтикори сафорати амрико дар доираи барномаи English Without Border баргузор гардид. ҳадафи ин барнома мусоидат ба таълими забони англисӣ ва баландбардоштани малакаи омӯзгорони ин забон унвон мешавад. дар ин барнома бисёр муаллимон манбаъҳои гуногун доранд аз интернет ва ҳам аз мутахассисон забони англисӣ ва ҳам ба барномаҳои омӯхтани забони англисӣ ба Америко мераванд. дар ин нишаст ба роҳандозии шеваҳои муосири омӯзиши забони англисӣ ҳам таъкид шуд. муаллимон мегӯянд усулҳои таълим бояд такмил дода шавад. بدون آن که توجه هم زیاد شده باشد بهتر شده باشد باز بهتر می‌خواهیم که بهتر باشد و زبان را بیشتر دانیم. марҳабо холмуродова ки 15 сол англисӣ дарс дода ва муаллимаи сол унвон шуд мегӯяд донандагони ин забон дар тоҷикистон ҳамеша хушхарид ҳастанд ва ба осонӣ ҷои кор меёбанд. ҳамчунин ба гуфтаи ӯ надонистани забони англисӣ орзуи таҳсил дар донишгоҳҳои хориҷиро ба рӯё табдил медиҳад. имрӯз хонандагон хоҳиши баромадан дар ҷаҳон хоҳиши ба дигар кишварҳо сафар кардан хондан доранд. барои ҳамин ба фикри ман барои ҳамин кӯдакони мо шогирдони мо бештар забонҳои хориҷиро ҳоло меомӯзанд на ин ки забони англисӣ. аммо ҷомеашиносон як сабаби кундии омӯзиши забони англисӣ дар тоҷикистонро бештар ба самтгирии тоҷикистон ба сӯи русия ва ҳузури беш аз 1 миллион тоҷик дар қаламрави кишварҳои рӯсзабон марбут медонанд.